ما که تو اشما اولاد دیگه نمیبره تو خندیده استی خیلی رفتیم گپ باین خمون اشما اولاد یگید نمیبره یا بلندتر بخون انا خیلی نگاه کرده بیست سلام دوستان عزیز و подписчикони канали ман яъне дӯстмурод шарипов ба ман бисёр дар комментариҳо менависанд ки мақсад дар вақти наворгирӣ шуморо хандатон намегира мақсади гап ки ҳар яке мо шумо медонем ягон кори дунёӣ осон нест албатта ҳар як кори дунёӣ мушкилии худша дорад албатта ҷояш мешавад ки хандамон мегира ба ҳазур механдем ин кори мо ҳам хел ҳаст ки бо қинтарака агар ки ҳаша дар ханда шававу иқагай ҳолат буроӣ тамом кор бо дубора себора чорбора 10 бора мешавад барои ҳам мо кӯшиш мекунем ки хандамон нагираву дуруни ҳамон роҳмон бидурӯем мақсади гап ман рӯи таҷрибаи кори худам мегирам ҳамон вақте ки кам одам боша ҳамоқа осон ай ба навор гирифтан ҳамоқа дар гирди навод одам кам боша ҳамоқа тез ба навор мегирем ҳамоқа одам бисёр боша ҳамоқа дроз кашидан мегира кор салом алейкум ай бара یک دو سه دوست مراد بیو نه تنی میتوی بیو اینمی چیه سنگ یا بدرو جه کادر تو بشی اخی بزن نورمال نه وار تو با دوستیک بزنی